салом тамошобинони канали Gharm Life. касоне ки ба ҳаҷи умра мехоҳанд сафар намоянд ва ё падару модари худро равон кардан мехоҳанд, марҳамат ба ширкати бабоварии Замзам Умра муроҷиат намоед. маълумоти пурра дар бораи ҳаҷ рафтанро дар ватсапи зери экран буда пурсон шавед ва ё дар якум комментария силкаи ютуб канали Замзам Умра закрепид шудааст. обуна шавед ва ҳаррӯза аз наворҳои онҳо дар бораи ҳаҷ бохабар шавед. ҳамаш дастоварди шумо меҳнат кардин, заҳмат кашидед, имрӯз ба чунин мартабаҳо расидед. рафтода шидан дар кор нест. ҳаёт, зиндагӣ, варзиш ҳам мубориза аст. ҳам бурд дорад, ҳам бохт дорад. ин аввалин бора аст дар таърихи футболи тоҷик ба чунин сар баромадан. бовари комил дорам ки дар оянда низ аз индам хубтару беҳтар мешавад. рафтода нашавед. шумо аллакай саҳифаи таърихи тоҷикро тағйир додед дар футбол. سرخط و ثروت و سرمایه انسان وطن است. در کتاب هست که از گوشه